بعد از 3 سال 10 برابر даромад шумо иншоалло зиёд мешавад. дар замони имрӯза касе ки китоб мехонад доимо як қадам не 100 қадам пеш аст дар ҷамъияту дар ҳаёту муваффақ аст нисбати одамое ки доимо телевизор тамошо мекунанд. барои ҳамон ман гуфтани ҳастам ҳар рӯз 1 соат шумо ин китобро хонед баъд аз 2 сол 3 сол даромади шумо 10 баробар зиёд мешавад. 10 баробар, 1 баробар 2 баробар не, баъд аз 3 сол 10 баробар даромади шумо иншоалло зиёд мешавад. шахси муваффақ мешавед, шахси баақл мешавед, хушбахт мешавед. зиндагии хушбахтӣ ба шумо таманно. ҳазор одам шумо ба ҳамин чизҳоро таманно кардану вай карданаш якта маслиҳати практични маслиҳатият ки ҳамон маслиҳати вай дода шумо истифода бурдан тавонед вай беҳтар. фикри ман мана ин хел. барои ман ҳамин китобҳоро хонда шумо ҳамин хел маслиҳатое ки шумо ҳаётатон ба истифода бурда натиҷаи беҳтарин мегиред ҳамин ҳаст. ҳамин китобҳо вақте ки хонаи шумо ба кейси ҳамин китобҳо пайдо шуд шумо ҳис кунед ки устоз дар паҳлӯи ман. ҳар боре ки шумо хостед ки аз ман савол пурсед агар шумо мана ҳамчун қадри устоз кунеду ҳис кунед лубои ҳамин китоби мана кушоед кадомеша ки накушоед шумо маслиҳат мегиред. чунки ин китобҳои ман дар тамоми дунё алҳамдулиллоҳ фоида овардан паҳн шуда истодаанд. имрӯзам бисёр хонадон ба ҳастанд касе ки китобҳои мана хондагӣ аст омода ҳазорҳо бор миннатдорӣ мекунад. ба шумо муваффақият. худованд ёратон бод.